ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ хона, замин, квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ ки номорашонам мемонем. Хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе дӯстон азиз аст, аз территорияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бохта дӯстон азиз, территорияи Абдураҳмони Ҷумӣ, хоб территорияи дӯстон азиз Турсунзода ва дигар тарафҳо ҳастанд ки нархҳои арзон кардем ва якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва шаҳри Бухтарам ҳаст. Ва инчунин хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ҳам яъне бисёр аст. Ва ҳастатон азиз, аппарати собунрӯрӣ аст, аппарати собунрӯрӣ яъне ки сехи собунрӯрӣ аст ва ҳастанд даврӯзаҳои фурӯшӣ аст ки даврӯзаҳои фурӯшӣ ҳар гуна стил карди нархҳои арзон. ва курси имрӯза бошад 115 сомон азизони азиз. мо бошад навори имзара сар мекунем, мегзарем ба қисми навори имрӯза марама. мегзарем ба якум эълони имрӯза. дӯстони азиз, дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки дар шаҳри Бохтар, яъне ки бозори Нихеда, устои чандсолаи таҷрибаи корӣ ва ҳамаи намуд дизайн, ҳамаи намуд размер, ҳамаи намуд стили оҳанкатӣ ҳастанд. даврӯзаҳои фурӯшӣ дӯстони азиз ҳастанд. инчунин решоткаҳои фурӯшӣ барои домо, барои хонаҳо, решоткаҳои фасон ва ҳастанд катои мисол ки стилҳои фасон катам доранд, катчелик доранд дӯстони азиз, бисетка, печка, ҳамин чизе ки аз оҳан тайёр мешавад, яъне ки дорам ва агар шумо айноми кадали мо гап занед, ба шумо арзон мекунам ва даставка ба территорияи Хатлон дорам, яъне ки территорияи Қумсангир, территорияи Ҷуникӯл, Панҷ, Гаровтӣ дӯстони азиз, Вахш, Кушониён, Сарбанд, Бохтар, Ёвон, ҳамин тарафҳо мақсад ки даставка доранд. чизе ки мо номбар кардем ҳамин чизо ҳастанд, даставкаша бухтон мепресед. дӯстони азиз, нархҳои даврӯзаҳо сар мешавад ай 3,5 сомон то 7,000 сомон ва то 15 то 20,000 сомоншам ҳаст. материал ай мақсад ки ай оҳанаш мекунад ки шихел шумо мақсад ки қабул мекунем. лабои намуд дизайнша доранд, лабои намуд мақсад ки гулша, лабои намуд свет даврӯзаҳо дӯстони азиз ҳастанд. ҳар рақамошон мақсад ки кор мекунад, рақамҳои дуюмошда наи павилион ахираш 01 WhatsApp доранд. даврӯзаҳои фурӯшӣ ҳамаи намуд стил, ай дигар ҷо нархҳошон арзонтар аст. агар шумо ки айноми кадали мо гап занед, ба шумо скидка мекунанд. чизе ки ҳамин ай оҳан тайёр мешавад, мисол ки ҳамин якка дора, мисол бисеткаҳои пеш даврӯзаҳои то ай ҳамин 3,000 сомона то 20,000 сомонаша доранд. марҳамат дӯстони азиз, бозори Нихӣ, яъне шаҳри Бухтар, устои пеш ҳамаи намуд стил номбар кардем. марҳамат. шахсоне ки мисол канали моро тамошо мекунанд, мо ҳамин яккара ба шумо тавсия метавем, беҳтарин муомила мекунанд ва беҳтарин даврӯзаҳои хуб доранд. решотка, катка, чарик, бисетка, мақсад печка ва ҳама чи ҳастанд. ҳар рақамошро кор мекунанд. марҳамат, метавонед ки айноми кадани рахштеҷа занг занед, мақсад ки ба шумо скидка мекунанд ва даставкаам дорад. бо метавонед навора бо диққат то охираш тамошо карда, баъд акада занг занед, ба шумо ҳамера мақсад ки тавсия метавем. марҳамат. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар доми бари бозори Меҳргон. дӯстони азиз, дом қарор дорад дар шаҳри Душанбе, бари бозори Меҳргонда дом қарор дорад. сехонага квартира аст ки дар 13 ошона қарор дорад, лифтам дорад, 90 квадрати метр. сехонага дӯстони азиз дар 13 ошона 90 квадрати метр, қариб проекти 4хонага 5хонага мешавад, яъне кушод аст. об, свет, пазитяни, ремонтош люксай замонави, об, свет, пазитяни, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, консол, телевизор, обшим, ҳамаи шароитош муҳайё аст ва ҷои беҳтарин поида, мисол ки мағозаҳо, мактаб, магазин, ҳамаи чиро дар пешаш бозорам пеш аст. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, дом даббари бозори Меҳргон. квартира мегӯяд дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 900,000 сомон ки боз мегӯяд муомилаи хуби хуб дорад. 900,000 сомон аст, боз муомила дорад. прамои рақамҳои мегафони ҳисобишона кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. дӯстони азиз, 900,000 аст, бо савдо мешавад.
марамат оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон савол тонда бошад, марамат шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунад. Шумо фаромӯш накунед ки сехонагай 97 квадрати метри хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, фақат медурои зиндагӣ мекунем. метавонед ки бояд бурга маълумотчо аз худашон гиред. марамат мегзарем ба сеюм аппарати фурӯшӣ. дӯстони азиз, аппарати собунбарорӣ ҳастае ки яъне ки станоки собун мебаровардагӣ ҳастае ки дар 1 соат мегӯяд то 400 донара мегӯяд мебарад, ай 300 мегӯяд то 400 донара мегӯяд, гарантия карда мегӯяд дар 1 соат мебарад. дӯстони азиз, хуб, аппарат комплекта қатиш мақсад ки печатзанак шаст. дӯстони азиз, мақсад ки усталошкати ҳастае, хо ҳамаш мегӯяд то 220 то 380 донара мегӯяд кор мекунад. дӯстони азиз, ва қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи Панҷуруд. станоки собунбарорӣ дӯстони азиз дар 1 соат то 400 донара мезанад. қатӣ мақсад ки печатзанак ва мақсад ки устал ҳамаш комплектае. хоб, нарша мегӯяд 12000 мегем, бо арзон мегӯяд мекунем ва дӯстони азиз рақамошон мегафонаи промои кор мекунад. дар рақамошон ватсапам доранд. На як бизнеси тайёр карда медам, хали станоки собунбарорӣ дар кор бошад, 12000 боз муомила дорад, срочно ҳамаш комплектае. ҳоли мегӯяд истода бурдагӣ нестае, навай мегӯяд. дӯстони азиз, марамат ягон саволтон бошад, ягон маълумот иловагӣ хоҳед, агар занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, ки хона бениҳоят бо ремонтҳои фасон ва коттедж. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, назди бозори Кушониён. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар наздикии бозори Кушониён. хона дошуна 2 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хонаи калон кардагӣ ҳастае, ки об свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, хона гидаш маҳкам. ошхона ҳам дурунда, ҳам баня бо берунда ҳаст. ремонтои беҳтарин, ҳама шароитҳои муоён ва нархи хона мегӯяд ҳамагӣ 800 000 сомонӣ ҳастае. боз мегӯяд муомилаи хуба дорад. нархи хона 800 000 сомон ҳастае, боз муомила дорад. ҷои нағза мегӯяд. хоб, кадомида ки маъқул ки бошам, хали хонаҳо гуфтем ки бисёртар монем, ки мақсад ки ҳар кас мисол чӣ низури худашон мехарад. ина рақамошон ҳастае ва вило. марамат шахсоне ки мехарен занг занем. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ягон хонаи фурӯшӣ бошад, ягон квартира, ягон замин, ягон мошин барои реклама кардан, марамат сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 2020 раёя кунем, мо реклама мекунем. ва шахсоне ки дар ҳамин навори мо наёфтанд хонаи маъқулӣ, дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин дар кор бошад, нависед. мо дар видеои оянда гуфтагиҳои шуморо мақсад ки видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, ҷамоати Якатут, кӯчаи Пушкин. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастае, ки гирди хона маҳкама. дӯстони азиз, хайр ремонтош замонаи средни ремонтае, уже хонада як чахашад ки ягука зиндагӣ надорад. нархи хонара 345 000 сомон гуфтесиянд. боз мақсад ки муомила савдо дорад. ошхона баняшам ҳаста, гидаш маҳкам. нархи хона 445 дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, ҷомоати Якатут, кӯчаи Пушкин. ина рақамҳои соҳибшон ҳастае. тисел шахсоне ки мехарен, ягон маълумот хоҳен оиди хона фаҳмидан, марамат занг занем. дастгиритонам фаромӯш накунед, лайкро разанем ва хоҳиш мекунем ки навори моро дар рафиқотон падисаш кунед. чӣ хонаи лозиме нависед, пешкаш мекунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар қалъаи Ҳисорда қарор дорад, ки маркази қалъаи Ҳисори ҳамин шаҳр. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастае, ки хона бо ғишт пухтае. ремонтош дӯстони азиз ноб пурра ҳастае. 4 дар хона дӯстони азиз маҳсулоти умумиш мегӯяд 112 квадрата мегӯяд. дӯстони азиз, ҳаммом, ҳоҷатхона дар дохили хона. дӯстони азиз, техпаспорт, сертификат, қарор ҳамаш мегӯяд. дӯстони азиз, ҳастае. танҳо даромада мегӯяд, ремонт карда мегӯяд, зиндагӣ мекунӣ. об ва барқаш мегӯяд, ишам ҳастае. қалъаи Ҳисорда. бо агар кадоме ки хоҳам мегӯяд, видеошам ҳаста, мегӯяд видеошам агар мечуда WhatsApp нависад, видеошам роӣ мекардиам. нархи хона 245 000 ҳастае, боз муомила дорад. нархи хона 245 та савдо муомилаш мегӯяд. дар назди хона ба телефон савдо намешавад. марамат шахсоне ки мехарем, метавонед ки маълумоти пурраша бо худтон гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, Гипразем. дӯстони азиз, пеши институти молия гуфтагӣ ҳастае, Гипразем. духонага квартира дӯстони азиз, дар якум ошина қарор дорад, 45 квадрати метре. боб свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва қатӣ чизи чораш мегӯяд, фурӯхта мешавад. техпаспорт дорад, ремонтшом ремонтои беҳтарин ҳастае. ва нархи квартира 375 000 сомон гуфтесиянд. боз мегӯяд муомила савдо мегӯяд, дар назди квартира дорад. нархи квартира 375, боз
муомила дорад. хуб оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдтӣ ба рамода рақами поёмда ҳастед 4470 занг занед маълумоташа гиред. ва шахсоне ки мисолам хали квартираи фурӯшӣ хонаи замини замини хӯли ягон мошин ягон магазин ягон аппарат ягон даврӯза чизе ки барои фурӯшӣ бошад марамат сурат маълумотша дар рақамҳои 885 1225 на боло дастае рӯй кунем реклама мекунем. хоҳиш мекунем ки лайка занем фаромӯш накунед барои мо муҳим астае ҳамин чӣ хона ки дар кора шумо дам нависед мо пешкашро мекунем ҳамиқа хизмата накунед шумо. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қурғонтепа пеши садиқи аминҷонда. дӯстони азиз сехонага квартира мешавад ки дар шашум мошина астае 60 квадрати метр ремонтуш но пура астае яъне ки ремонтша хатон мекунед уже дар дом мегӯяд одамо зиндагӣ дорад метавонед ки шумо ремонт карда дар омада зиндагӣ кунед. сехонага мешавад дар шашум мошина 60 квадрати метр. нархи квартира мегӯяд 260 000 сомонӣ аст мегӯяд соҳибуш боз мегӯяд муомила мешавад дар дуруни уже квартираҳо уже кадоме ки ремонт кардаги чанд моҳа уже зиндагӣ дорам сони аз мақсад ки метавонед ки шумо ремонт кунед ҳамин хеле бо маълумота соҳибшон навистиам. ҳай квартира бе ремонта 260 боз муомила дорад кадометон ки мехаред на рақамошон аст мегафон поёмда ахираш 0010 марамат занг занед маълумотша гиред. одамоне ки хонаи фурӯшидона рӯй кунем мо хона замин квартира реклама мекунем шахсоне ки мисол хонахар ҳастанд дар комментар нависанд мо хонаҳои гуфтагишона пешкашон мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии дӯстон бояд тайга дар шаҳри душанбе дар тарафҳои каротикинский селсунат канечкаи маршрути мақсад ки маршрути 5 ва автобуси 20. хуб аз роҳи калон мекард 400-500 метр мегӯяд то хонара мегӯяд роҳ ҳастае аз роҳи калон ҳуҷҷатош мегӯяд 100% астае 3.5 сотиқ мегӯяд замин астае 4 хона кардаги астае хона бо гӯшт пухта болоша мансард дорад нархи хона 260 000 сомонӣ астае боз мегӯяд муомила дорад нархи хона 260 бо муомила дорад. ина бисёри баъд сона такрор намекунем агар шумо даки маҳбуб боша занг занед маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда 34 гиред. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар доми зубной гуфтагӣ астае соҳибшон шаҳри кӯлоб доми зубнойда. сехонага квартира астае ки дар якум мошина қарор дорад 64 квадрати метр. боб свет таъмин астае ҳоҷатхона ошхона баня кухни термосуни азиз ва ремонтош мегӯяд полни мегӯяд ремонт кардагӣ астае ҳамаи шароитош мегӯяд мақсад ки муҳайё аст ва боқӣ монда маълумотша мегӯяд тариқи телефони худамон мегӯяд метиҳем. сехонага якум мошина 64 квадрат нархи квартира 350 000 сомон астае боз муомила дорад. ина дӯстони азиз рақамҳои соҳибшон астае вавилон мақсад ки кадоми шумо даки маъқул астае марамат занг то қасуми холе алиш намешавад. марамат дӯстони азиз одамои харидоро метавонед ки занг занед. мегзарем ба 11 замини хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз замини хонаи фурӯшӣ астае ки қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленинский район мақсад ки деҳаи ҳасанобод ай повороти иёбон мегӯяд 3 километр мегӯяд боло деҳаи ҳасанобод дӯстони азиз дар пешаш мегӯяд мактаб наздикай. дӯстони азиз гирд ва нашда одамо зиндагӣ доранд светаш мега ҳастае обша мегӯяд ки нест мега обша бафкиро мекашед меорен документош мегӯяд 100% нархаш мегӯяд 65 000 сомон астае боз муомила дорад. уже фундаментҳои гирд ва нашам рехтагӣ астае нархи ҳамин замин 65 та қатъи 6 сотиқ замин қатъи фундамент камтар мақсади имкола сохтмон документош 100% астае. ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ахираш 93 шахсоне ки мехарем маҳрама занг занед маълумотша гирем. шумо дар ягон хона замин квартира боша рӯй кунем мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.